ассалому алайкум дӯстони азиз, рӯзтон бахайр. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. Умедворам ки шумо хуб ҳастед. Имрӯз панҷшанбе 13 ноябр. Мегузарем ба хабарҳои нави имрӯза. $100 баробар шид ба 923 сомону 69 дирам ва инчунин 100 евро баробар ба 1062 сомону 32 дирам. дӯстони азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш дар зери навор лайк монен ва ба канали мо обуна шавен. Раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз шумо розӣ бошад. ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 112 сомону 20 дирам баробар аст. хуб дӯстон, ноумед намешавем. иншаалло ки хабарҳои нав дар пеш аст ва интизори бароштани рубл ҳастем. бародарон ва хоҳарони азиз, касоне ки хоҳиши проверкаи паспорт доред, марҳамат ба ҳамин рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед. албатта тамоми данёро ба шумо пешниҳод мекунанд, оне ки проверка мекунанд. ва инчунин дӯстон, касое ки мехоҳанд ки патентшон дар база ҳаст нест, ишам тафтиш мекунанд. ва инчунин касое ки дар МВД иштраф доранд ё ин ки не, дар ин бора ҳам бар шумо кӯмаки худшона мерасонанд. албатта проверка яъне ки тафтиш кардани загранпаспорт барои ҳама осон шуд. марҳамат нависед, дар WhatsApp ҷавоб медиҳанд.